дӯстони азиз, шаҳри Хуҷанд ин Сирдарё мебошад. Сирдарё тамошо кунед, шабона чӣ қадар бошукӯ аст. Ин паҳмеро бинед, ин дарё рафта истодааст ба тарафи Ӯзбекистон. бародарои ӯзбекто об меравад. Сирдарё азиз, тамошо кардед. Сирдарё ин бинои ҳукумат бошад, фикрамда. инҷадам биноҳои нав бисёр шуда истодааст. хуҷандам новостройка биноҳои нав зиёд шуда истодааст. ҳамдоран азиз, ин Сирдарё шабона анамхел аст. марҳамат, ба Хуҷанд биёед, тамошо кунед. Сирдарё бисёр дарёи бузург аст. беҳтарин дарё мебошад. пур об аст. мавҷаш оромона рафта истодааст, худаш пур об аст.